Салом алейкум, мардум ТикТок, фақат ба пеш, бародаро, лайкора шапалоқшап кунем, бародаро. Мардум ТикТок, шумо чӣ гуфтанем? Кадом мақсад барои 8 марта телефон мехара, подарка мекунад, на бия каналам, бия, ҳам арзонш метам, ҳам кредитш метам, бефӯз метам, бародаро. ТикТок, кадом ай канали хидме, пас хидме бин, арзон мекунем, метам тона хеле мешава. Шумо мардум ТикТок, ма шуморо чӣ гуфтанем? Биен, телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, болои сумте телефони пачка пачкатон метон, бародаро. Як хел бародаро занг мезана, бардошта наметонам, бародаро, пешим биен. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳора. Номерои мо 907 89 18 18, бародаро. 907 89 18 18. WhatsApp да, бародаро, прямой занг мезанед, ҷавоб метам. WhatsApp да нанависед, ки бисёр вақт ҷавоб наметам, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳора, магазини акаи Спуна, бародаро. Айфон овардагем, 50 то овардем. Я 20 та 30 тайгаш мондагиам. Биёем, бачаҳо, ози арзон метем, кредит метем, бефоиз метем, бародаро, ина тамошо кунед. Ина мақсад я суратам задагия, номерои телефонам ҳамаш ҳаста. Я хел бародаро занг мезанам, мақсад бардошта наметавонам, ҷои корум беина, бародаро. Мақсад тамошо кунед. Дар худо бошед. Мардум ТикТок, ма шуморо чӣ гуфтаниям? Дар Ютуб телефон тиҷа, Ютуб-дам канал дорум. Дар Ютуб телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанед. Телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанед, бародаро. Дар паноҳи худо бошед.